расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабуки ташкилоти Беллатор байни чемпион Патрик Ферейра бо рекорди 24-10 ва Довталаб Усман Нурмагомедов бо рекорди 15-0 рӯзи 18 ноябр. Расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнини UFC, реванш байни чемпион Иржи Прохаска бо рекорди 29-3 ва Довталаб Гловер Тейшейра бо рекорди 33-8 рӯзи 11 декабр дар турнири UFC 282. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. президенти UFC Дана Вайт чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедовро бузургтарин ҷанговар намешуморад ва номи Ҳабибро ҳатто дар топ 5 бузургтаринҳо нагирифт. ин саволи хеле душвор аст. ӯ ҷанговари хуби боистеъдод аст ва ҳеҷ кас намедонад ки ӯ то куҷоҳо рафта метавонист. аммо Ҳабиб карьераи худро барвақт ба анҷом расонд. масалан Ҷон Ҷонс шояд ки ҳамин сол дар вазни вазнин муҳориба гузаронад. чӣ гуна ки муносибати шумо нисбати Ҷонс набошад, шумо наметавонед гуфта ки ӯ бузургтарин нест. бовар кунед, ма кӯшиш кардем ки Ҳабибро ба қафас баргардонем. мебинем ки солҳои наздик чӣ гап мешавад. ба назари ман ӯ дар қуллаи баландии карьераи худ аз ҷангҳо рафт. бинем ки ӯ бо Ҷастин Гейҷ чӣ кор кард пеш аз оне ки аз варзиш рафт. агар фикри маро оиди топ 5 бузургтарин ҷанговар дар таърих фаҳмидан хоҳед, пас и Ҷон Ҷонс, Андерсон Силва, Ронда Роуз, Конор Макгрегор ва Жорҷ Сент-Пьер аст. дар ин рӯйхат боз дигар ҷанговарон дохил шуда метавонанд, масалан Камару Усман, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки Ҳабиб Нурмагомедов рекорди 29-0 дорад ва ӯ чемпиони UFC шуда камарбанди худро 3 маротиба ҳимоя карда ва баъд карьераи худро ба анҷом расонд. ҳозирачда ин рекорд аст, яъне ҳоло ягон кас камарбанди вазни сабуки UFC-ро аз 3 маротиба зиёд ҳимоя кардагӣ нест. дӯстон, ба фикри шахсии шумо ки бузургтарин ҷанговар дар таърих аст, метавонед фикриятонро дар комментария нависед. аллакай пагоҳ саҳар яке аз варзишгарони машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов дар амрико муҳорибаи навбатии худро мегузаронад ва рақиби ӯ варзишгар аз Русия Ситик Мудуев хоҳад шуд. муҳорибаи онҳо дар турнири TAF NUF 129 дар вазни ним сабук яъне 66 килограмм мегузарад. имрӯз варзишгарон маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд ва бояд қайд кард ки Муҳаммад Наимов вазни даркориро карда тавонист. ана рақиби ӯ Ситик Мудуев боша вазни даркориро карда натавонист. лекин ба ин нигоҳ нокарда варзишгари тоҷик розигии худро барои ин муҳориба дод ва дар саҳифаи худ чунин навишт: ман вазнро кардам, ман интизом ва мутахассисии худро нишон додам. пагоҳ иншааллоҳ ман ин корро боз дар қафас такрор мекунам, навиштааст Наимов. хотиррасон мекунем ки турнир саҳарии 13 август аз соати 4:00 ба вақти Москва ва 6:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. турнирро дар саҳифаи UFC Pass аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе тамошо карда метавонед. муҳорибаи Муҳаммад Наимов зидди Ситик Мудуев муҳорибаи асосии турнири TAF NUF 129 мешавад. ҳозирачда дӯстон, пахши мустақими ин турнирро танҳо UFC Pass нишон медиҳад ва бояд қайд кард ки дар он ҷо тамошо кардан бепул нест. барои ҳамин касе ки сахт ин турнирро тамошо кардан хоҳад, пас дар UFC Pass тамошо карда метавонед. мо боша кӯшиш мекунем ки ссилкаи бепул пайдо кунем. ваъда намедиҳем дӯстон, аммо кӯшиш мекунем ки ссилкаи бепул пайдо кунем ва агар ки мо ссилкаи бепулро пайдо карда тавонистем, пас ҳатман дар телеграм канали худ Паҳлавон TG пешкаш шумо мекунем. мо ба Муҳаммад Наимов муваффақият ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидоатонро нависед, дар канал обуна шавед то боздид хонобуду сарбаланд бошед.